Салом алейкум, ҳама каса хубен тенҷе. Ина мо дар Москваем, дар Московская область, ина шогирд омада стажировка. Ака Иброҳим нигоҳ кисо. Я салом алейкум, и барои ютуба. Салом алейкум бародаро. Аз куҷо омаден шумо? Аз худи Сургут, аз ҷигари Север. Аз ҷигари Север, Тоҷикистон дар куҷошта чи хонатон? Тоҷикистон Хуҷанд. Хуҷанд, райони чи? Райони Ғончи. Ғончи, деҳа чи? Метк. Метк? Метки Бостони. Ина ме акам аз Сургут омада, хай мо гуфтем ҳамин шогирдора чанд номер телефон додо? Ки? Чанд номер телефон додум? 5 та. Ҳамун якташ вуручат кадо? Ваёш чӣ гуфт? Ваёш хай ку корои япас не. Пропуск гуфт, а? Инам хеле хай ҳамин мардак омада, биё ина экскаватор нишон бутум матра ҳамун якм ака Иброҳим хеле одами чӣ буда? Одами худодод да ки якм одаме ки ман амра стажировка мекунам. Ҳамаша ман шогирдон ина экскаватор. Ина хоп вардоштем нигоҳ ку. Экскаватор ина шуб. Ҳамин саҳар омаде ина проверка мекунем урин маслара. Ина турбонадув. Ина турбонадув ҳамин объем мотор агар 150 бошад турбонадув монде чӣ мешавад 200 мешавад на объемаш. Ина генератор уна натиҷати ина параша томети. Ина ҳа. Ин ҳамҷара томети ва ремена транг мекунад, суст мекунад, фаҳмидед? Барои удобства. Ина ва помпа, поёни натиҷати ина лисия кунад, блеск мета. Поёнша помпа, ҳамин ахлажаи системара то мета. Мотор мебара, ай мотор радиатор меора. Термостат саҳар қади кор мекунад, молекул қад то мета. Фаҳмидед? Ҳай ис стартера, о ина ҳа. Стартер. Худот специалист да Ака Иброҳим. Ина поворотный круг. Уна шупа диди, а? Инам хеле. Стажировка ҳич айхуд кади? Инам хеле. Ягон бародарҷон, ягон ҷои фанд фребшнеса марама. Кас мехоҳад права экскаваторчики. Номеро телефон ма 8921 07 WhatsApp кор мекунам. Ина Ака Иброҳим да. Мо якин шогирде ки мо ёдаш додем. Ана ҳози мошино ман амра грузит кунам. Ака Иброҳим ус поён абра бесоли. Пеш вай равам менаку. Касе. Ана ҳози ман шумо да шогирдо видео мемонам, чӣ шогирдо ман мераванд, экзамен меспорам, права мегиранд, стажировка мегзаранд, ҷои кор пор медунанд. Ана видеошан тамошо кунед. Лайк подписка фурмӯшан багнале. бародарое ки мисол дами ғарибӣ дар манали дар шпакиловка разнарабочи лапотка қати кор мекунанд. Барои амое ки мақсад агар битонем ба қадри имкон экскаватор да бигзарем, ягон техника да бигзарем. Мо ҳам аввал ҳами разнарабочи стройка лапотка ҳамаш уже безор шудем. фасад да баландӣ кор мекунем, пасна хубтараш ҳами экскаватор бигзарем. бо ёрдами аввалаш ба ёрдами худо, баъд якай зоюшо иншоалло кӯмак мекунам. мо ҳам якай шогирдо якай зоюшоем. иншоалло кӯмак кардан мо соҳиби ҷои кор шудем. чӣ хеле мебинед ҷои кор тоза, ҳама чиз 100%. ягон кас ягон гап намегӯяд. то бега инҷа болои по мешини 1-3 соат 4 соат кор мекунӣ. фақат ёнбош кондитсионера ключит мекунӣ. ҳамаи кор борса. Akalar assalomu alaykum. Mana Zoir aka hozirdan keldik. O'g'illarni ekzamenlarni chotib topshirdik. Mana bolalarning dokumenti. Zoirjon 24 ta prava bor topshirilgan. Xudo xolasa ertaga olib ketamiz. Nasib bo'lsa, ishonchli ekan. Padasha qilib yuborasizlar. Biz o'sha kishonotlardan keldik. Hammasi zo'r, chotki ekan. İşonsayızlar bo'ladi. Omar hammaga padasha qilib yuboringlar Zoir akani. Mana bachalar keldik. Eson-omon vokzaldan tushdik. Mana bitta bachalar pravasini topshiryapmiz. Mana bachalar hammasi davolni. Pravasini olibdi. Bo'lgani shu bo'lsa bo'ldimi? Zoir aka orqasidan borgan bachalar hammasi padashkada bo'linglar endi Zoir aka.